Рӯзи сешанбе дар Қирғизистон маросими басташавии пойгоҳи амрикоӣ дар маркази транзитии Манас барпо шуд. Қарор аст, дар давоми як моҳи наздик тадриҷан низомиёни амрикоӣ қаламрави ин пойгоҳро тарк кунанд. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ин пойгоҳро аз моҳи декабри соли 2001 бо ҳадафи интиқоли муҳиммот ва низомиён ба Афғонистон дар амри мубориза бо терроризм истифода мекунад ва ахиран баъди 13 соли истифода калиди рамзии пойгоҳ ба мақомоти умури дифои Қирғизистон бозпас супурда шуд. Дар мусоҳибаи рӯз аз раҳбари бахши қирғизии Радиои Озодӣ Венера Ҷуматаева нахуст пурсидам, оё тасмими басташавии пойгоҳи амрикоӣ дар Қирғизистон барои Вашингтон ногаҳонӣ набуд? Да, я думаю, для американской стороны это решение было довольно ожидаемым, потому что, как сегодня в интервью нашему радио. Бале, ба фикри ман, барои ҷониби Амрико ин тасмим ғайриинтизор набуд. Ҳамон тавре ки имрӯз дар суҳбат бо Радиои Озодӣ як таҳлилгари амрикоӣ гуфт, ҳар сол Қирғизистон таҳдид мекард, ки пойгоҳи низомӣ баста мешавад. Мавқеи он ҳеҷ гоҳ собит набуд. Дар асл ин пойгоҳ ба меҳвари бозиҳои калони миёни Русия ва Амрико дар Осиёи Миёна табдил шуд. Русия ҳамеша ба мақомоти Қирғизистон тиҷорат мекард. Дар як ҳолат ёд дошта бошед, Қурмонбек Боқиев, президенти собиқ, зимни боздидаш аз Москав гуфта буд, ки пойгоҳи Манасро мебандад ва айни замон эълон кард, ки Русия ба Қирғизистон пули хубе ваъда мекунад. Бо назардошти ин ҳатто мегуфтанд, ки мақомоти амрикоӣ бояд ки бар сари пойгоҳ на ба мақомоти Қирғизистон, балки бо Русия гуфтушунид кунанд. Россией и Кыргызстаном. То есть всегда говорили, что американцы должны говорить насчет будущего этой базы не с кыргызскими властями, а даже с Кремлем. Баъди рафтани амрикоиҳо ин пойгоҳ ба истифодаи русҳо мегузарад? Нет, это была довольно временная база. И все имущество, которое сейчас ин як пойгоҳи муваққатӣ буд. Тамоми иншооте, ки мемонад, 80 дарсадаш барои кӯтоҳмуддат сохта шудааст. Умри ин ҳама иншооту сохтмонҳо аз 10 то 25 сол беш нест. Бо Русия ҳеҷ тавофуқе дар мавриди истифодаи пойгоҳ вуҷуд надорад, вале яқин аст, ки барои Қирғизистон ин ҳодиса зиёни зиёди молӣ меорад. Солона маркази транзитии Манас ба иқтисоди Қирғизистон 200 миллион доллар маблағ ворид мекард. 700 шаҳрванди Қирғизистон дар ин пойгоҳ кор мекарданд ва маоши хуб доштанд. 98 дарсади техникаи низомие, ки ба Афғонистон фиристода мешуд, тавассути ҳамин пойгоҳ сурат мегирифт. Ин пойгоҳ барои Амрико ва ҳам равобити Қирғизистону Амрико аҳамияти хеле муҳим дошт. Транзитный центр Манас вливал в кыргызскую экономику ежегодно около 200 миллионов долларов. 700 человек кыргызстанцев имели работу на этой базе. Пас баъди ин равобити миёни Қирғизистону Амрико осеб намебинад? Ну, транзитный центр Манас был центром кыргызско-американских отношений. Все как бы группировалось вокруг этой базы. Сейчас это, конечно, большая потеря для двусторонних Маркази транзитии Манас дар асл дар маркази равобити Қирғизистону Амрико қарор дошт. Бешак, барои равобити дуҷонибаи ин кишварҳо басташавии пойгоҳ маҳрумияти азиме меорад. Бо ин вуҷуд дипломатҳо аз ҳарду тараф мегӯянд, ки равобити ду кишвар аз беруншавии низомиёни Амрико осебе намебинад. Ба ҳама маълум аст, ки баъд аз ин ҷараёнҳои сиёсӣ дар минтақа тағйир меёбанд. Сафорати Амрико, ки як иншооти азими ҳафт ҳашт ошёнаро бунёд мекард, ҳоло чӣ мешавад? Умед мекунам, ки ҳадди ақал барномаҳои фарҳангиву маърифатии Амрико баста намешаванд, чунки вақтҳои ахир Амрико квотаи таҳсил ва корро барои мутахассисон афзоиш дода буд. Задуманы, большие планы делались в Кыргызстане. Я думаю, что, я не знаю точно, что будет с ними, я даже не знаю, будет ли достроено это огромное здание семи-восьмиэтажное для американского посольства. Ташаккур.